Пуштонаи ватанам, мардуми баландбори дӯстона. Ҳамаи шумо расму оина медонем, зиёд чизе кам нест. Сарбаланд бошем. Мегӯям, ки қадрдониро бояд ҳеҷ вақт гум кардан кор нест. Ҳамин шуямиз акаям ман гап застем, ямиз мебошем. Ҳамин як чизе, ака, ки ай ҳамаи шумо узр, бахшиш, мара аямҷа то қиёмата бошем. Вақте ки инсон мегӯяд, лавзаш ҳалоле, баданаш ҳаромае. Ҳамин шумо ком вақте ки ман агар суҳбат кунем, гап занем, ман агар дар пастию баландии шумо, дар доштагию надоштагии шумо ман хизмат мекунам. Фаҳмидед, чӣ гуфтам? Дорем, надорем, маро фақат сухани хуб, гапи хуб бигзор, ки маро ба хакаш мардак якдигар якдигарро ҳурмат карда кунад, беинтизомӣ нашавад. Барои бардечкои қишқоқ як қарсаки дигар. Обод бошед. Барои мо ансамбл рақосара нигоҳ, ай рақскунира миёнаш уже учида, агар ози ба нешномага лингош ранги лингои инду ки самбақахона. Зинда бошем, сарбаланд бошем. Майли, як тай дига, ҳамин як тай дига, 2 минути дига вақт дорем. Ак гуфтем, рекламаш кунем, хайр нашид. Обод бошед. Касира чиқора рақс кунад, хай намир резинка индийский чия рафтем, амро ҳуй биде. Таваккал кун ба Худо, иншоалло. Бол бо хизматчи анака Шералила аломагир боже омадем. Бале, ҳа, рафтем. Ҷавонон, дӯстон, оло.